вазорати умури хориҷии тоҷикистон мегӯяд, ки шаҳрвандони кишвар танҳо бо шиносномаи хориҷӣ метавонанд ба Узбекистон сафар намоянд. Вазорати умури хориҷии тоҷикистон рӯзи 13 март бо нашри як хабарнома дар тавзеи созишнома миёни тоҷикистон ва Узбекистон дар бораи сафарҳои дуҷонибаи шаҳрвандон гуфт, ки сафари сокинон ба кишварҳои якдигар танҳо пас аз анҷоми расмиёти дохилӣ аз ҷониби тарафҳо амалӣ хоҳад шуд. руъасои ҷумҳури Тоҷикистон ва Узбекистон рӯзи 9 март созишномаеро ба имзо расониданд, ки будубоши бераводиди шаҳрвандони ду кишвар ба қаламрави якдигар ба муддати 30 рӯзро пешбинӣ мекунад. вазорати умури хориҷии тоҷикистон ҳамзамон мегӯяд, ки ҳоло барои сурат бахшидан ба ин раванд бо ҳамтоёни узбекистониашон талоши заруриро анҷом медиҳанд. вазорати умури хориҷии тоҷикистон айни замон гуфтааст, ки ин санад эътибор пайдо накардааст ва дар бораи санаи эътибор пайдо кардани он маълумот хоҳанд дод. аз ин қабл дар суҳбат бо радиоозодӣ чанд вакили парлумон ва дипломатҳои баландпоя гуфтанд, ки бо назардошти аҳамияти сиёсии санади лағвкунандаи виза барои шаҳрвандон, ҷараёни тасвиби он ҳам аз ҷониби парлумонҳои ду кишвар зиёд тӯл намекашад ва дар фурсати наздиктарин тасвиб хоҳад шуд. ин дар ҳолест, ки таи чанд рӯзи гузашта ва дар пайи имзои созишномаи равои бераводид миёни ду кишвар, сокинони зиёди Тоҷикистон ба бовари ин, ки низоми виза пурра бардошта шудааст, ба гузаргоҳҳои марзӣ омаданд, вале сарҳадбонҳо ба онҳо гуфтанд, ки ҳанӯз муқаррароти нав ба иҷро надаромадааст ва созишнома бояд аз ҷониби ҳар ду кишвар расмиёти марбут ба ратификатсияро гузарад.